Агар аз ту равад ҳамсар, биёбӣ ҳамсари дигар, вале зинҳор чун модар наёбӣ модари дигар. Имрӯзҳо мебинем, баъзе аз мардон ба хотири ҳамсари худ дили падару модарашонро мешикананд, дили хоҳару бародарашонро меранҷонанд. Лекин фаромӯш накунед, ҳамсар ёфт мешавад, аммо падару модар, хоҳару бародар ҳаргиз. Аз ин рӯ ҳаргиз ту дили нозуки хоҳар машикан, аз баҳри занат аҳди бародар нашикан. Зан ёфт шавад, хоҳару додар зи куҷо? Ҷон деҳу, вале ду тоҷи бар сар машикан.